бардоро илтимос ҳами гапи дағал чӣ дар корай ин видеоро ман ҳар барои шумо партофтесам бояд хеле бугуни гапад ман ин видеоро ин каспа ма 10 сол пеш метонистум бояд хелш мега одамо космос рафтесиян ту олямам хеле чиз нишон меди ба худо қасам таам хонанда ягон чиза айдаст намебиёя сум дода расход кадисти ин мардумда сум мети мисол чиста дига кас ремонт мекуна исоса неки просто ҳисобем бугуни гапи дига ҳарчи бахели танам медонам ҳарчи менависӣ барабае бача як бор ам тоҷики худмона дастгирӣ кунем як бор ай барои худо як дастгирӣ кунем бигӯ бародарҷон беҳтарин дар тоҷика ина дидестем ки дар ютуб фаъолият дора роликҳои худмона ба забони тоҷикӣ менависа як ифтихор айда бародарҷоно бача накунед дар ин дараҷо ба худо як падешка кунед биге бародарҷон гап нест миннатдор то што нишон додестӣ зинда бош барои як дастгирӣ кунед ба худо ба худ мепартом саҳар мешам мебинам бо ҳами шикоят ту як чиз нишон меди як чизи соз нишон меди охир одаме ҳаста ки ҳами чизда нуждатса мекуна мемехоҳа ёд гира бо видеоро дроз мекуни чуба дроз кади хушур карда намефаҳмонӣ ман намедонам чӣ хеле просто ақоратон кунам бо нитоҳай ман метонам ҳами каналма гирам як чизи дига да тоотиём дига хе видео партофтан гирам фаҳмидисти метонам ҳами кора када неки ман мегӯм ҳами ютуб да чанд қай ҳаста мисол ҳами видеомон мардум да паҳм шида мардум дида ёд гирифтан гира накунӣ барои худо дар кор нест ҳами чиз зинда бошед касе маро мефаҳма нависӣ менен комментарияда